давлати митан. бозёфтҳои бостоншиносӣ шаҳодат медиҳанд, ки орёиҳо ба сарзамини Эрони кунунӣ дар охири ҳазораи 4 ва аввали ҳазораи 3 қабл аз милод омаданд. як чиз возеҳ аст, ки дар асрҳои 16 қабл аз милод дар қисматҳои шимолу ғарби байнаннаҳрайн ба ҷои шоҳигариҳои хурди кумиҳо, алшон ва ямхат, давлати пуриқтидори митан ташкил меёбад. маркази ин давлати пуриқтидор шаҳри Вашуканки буд, вале ин шаҳр то ҳол пайдо нашудааст. аҳолии асосии давлати митанро ҳуриҳо ташкил медоданд, ки онҳо бо сомиҳо омезиш ёфтаанд. ҳуриҳо аз нажоди ҳиндуаврупоиҳоянд, ки дар асрҳои 17 ва 16 қабл аз милод бо орёиҳо омехтаанд. митаниҳо дар шаҳрсозӣ, ҳунармандӣ ва савдо аз ҳамсоягони худ пешрафта буданд. дар бораи сохти ҷомеаи митан маълумотҳо хеле кам аст. катибаҳои хетӣ, ошурӣ ва фиръавнҳо дарак медиҳанд, ки дар қалъаҳои митанӣ даҳҳо толорҳо, хонаҳои истиқоматӣ ва хоҷагиҳо буданд. ҷамоа дар сохтори давлати митан мавқеи асосӣ дошт. писархон гирифтанҳо дар ин мамлакат зиёд буд. онҳо баъдҳо писархонаҳои худро ба ғулом табдил медоданд. асрҳои 15 ва 14 қабл аз милод давраи авҷи тараққиёти давлати митан буд. баъдҳо аз сустии митан истифода бурда Ошур худро мустақил эълон мекунад ва ҳатто ба пойтахти митан лашкаркашиҳо карда ғоратҳо анҷом медиҳад. митаниҳо бо хетҳо чанд маротиба ба Ошур лашкар кашида мутаассифона шикаст мехӯранд. дар асрҳои 13 ва 11 қабл аз милод митан ба шоҳигариҳои хурд ҷудо шуда, ҳамин тавр нуфузи худро аз даст медиҳаду зери таъсири Ошур мемонад.